салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯз аст анами намуд курткои 500 сомонара 300 сомонӣ кардан дар ҳафтум дарвоза панҷум қатори тарафи тилло бозор. Нигоҳ кунед дута расветка дорад, бойни намудаш аст. Ё 350 сомон буд, ҳозир 300 кардаган. Куртко 160 сомон. Расветкош ҳаст, размерош ҳаст, дастсафка доранд духтаро. Баъд духтаракон нигоҳ кунед, ҳама намуди платья, коржинка, брюкои шалвар, халато ҳама намудча доранд. Дастсафка ҳам доранд духтаро. Жемпро 160 сомон, брюкои шалвар 100 сомон, ё 380 сомон будан духтаро. Ҳозир бошад 280 сомони духтаракон. Баъд куртои лапша доранд, нигоҳ кунед, 180 сомонӣ расветкош ҳастай. Куртаи лапша. Ҳозир амира беҳад бисёр мегиранд, нигоҳ кунед. Бойниёш не хеле стойка дорад. Ниё 250 сомонӣ. 300 будан 250 кадаган. Хулас бо менависен адияни шумо сурат мепартоянд. Ҳама намуди платья, свитер, халат доранд. дӯстони азиз, боз ман ба шумо як кори дигар ёфтам. Кор дар ширкати Атоми. Дар ширкати Атоми регистратсия шудан хеле осон аст. Фақат шумо бояд дар муддати 6 моҳ бо маблағи 200 сомонӣ харид намоед ва дар ҳамин муддати 6 моҳ бояд 2 нафарро дар зери номи худ регистратсия кунед. маошошон аз 10,000 рубл сар мешавад ва чӣ қадаре ки шумо пеш рафтеду чӣ қадар одамони зиёдро дар зери номи худ регистратсия кардед, маошатон ҳамон қадар зиёд шудан мегирад. хуб, нафароне ки мехоҳанд дар хона нишаста бе ягон заҳмат кор кунанд, танҳо тариқи телефони мобилӣ онлайн нишаста дар хона кори худро пеш бурдан мегиред. боз ин кор ман фикр мекунам ки барои занҳои хонашин ва кӯдакдор хеле хуб аст.